ӯ ронандаи мусофирбари хатсайри шумораи 7 дар шаҳри Душанбе аст. Сафаралӣ либоси бобои барфиро ба хотири ҷалби таваҷҷӯҳи мусофирон дар остонаи соли нав ба бар кардааст. пӯшидани либоси бобои барфӣ дар ин рӯзҳо иқдоми худи Сафаралӣ буд ва мақомоти муассисаи мусофирбарӣ ин тасмими ӯро пуштибонӣ карданд. خودم خواستم که خیلی لباس پوشم. خواستم که مسافرانی که من میبرم کمتر خرسند شوند. راه رو در میدیدگی‌ها خرسند شوند. ронанда бобои барфиро мусофирон ба хушӣ мепазиранд. ҳатто роҳгузарҳо аз кӯча ба ронанда дастафшонӣ мекунанд. симои бобои барфии ронанда махсусан ба кӯдакон писанд аст. маъмурияти муассисаи нақлиёт ба ронандаҳое ки бобои барфӣ шудаанд тӯҳфа ихтисос додааст. ин тӯҳфаҳоро ба кӯдаконе медиҳанд ки шеър мехонанд. барфи бобо шабона баромада аз хона пӯстинашон биафшон дуои некашро хон барфи лаклакӣ борид ҳама ҷо шуд сафсафед гуфто ӯ шуд зимистон дуои некашро хон. салом бобои барфи. شعر میدونی در فصل سالی نو؟ бале. یک شعر بگو. соли нав омад бобо шодон ба хонаи мо ва ман хисак ба гулоз дод акаи думдароз. бобои барфи ман шеър гӯ. یک شعر بگو. хат навиш ба бачагон дар ин шаби зимистон ин шаб соли нав ояд ба ҳар хона дарояд. ронандаҳо мегӯянд ин ташаббус боиси ҷалби бештари мусофирон ба мусофирбарҳои онҳо шудааст. ҳоло дар 4 хатсайр бобоҳои барфӣ тӯҳфа тақсим мекунанд. барои теъдоде аз мусофирон дидани ронандаи бобои барфӣ хеле ҷолиб аст. таксиҳои зиёде буд ки мисол мешистем метонистем ки бишнем неки бо дидам ки либосош ки бобои барфиай ба ҳамин хотир шистем. албатта имконияти хуб кардаанд ки ҳар як кӯдак бинад шодӣ мекунад ки ана модарҷон бобои барфи ҳақиқатан будааст. Да, в этом году очень интересно, потому что я тоже первый раз увидела Дед Мороза, шофера, красивый, симпатичный Дед Мороз. Так что очень было приятно, неожиданно видеть.